аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ дар ноҳияи бобоҷон ғафур фабрикаи паррандапарварии назар таъсис дода шуд ки айни замон дар он зиёда аз 30 000 сар чӯҷаи зоти бройлерӣ парвариш карда мешавад. ба маълумоти намояндаи ин коргоҳ давоми 40-45 рӯз чӯҷаҳои зоти бройлерӣ ба ҳисоби миёна 2-2,5 килограмм вазн мегирад ва барои забҳ тайёр мешаванд. ҳамчунин дар соли равон бо бунёди бозду иншооти дигари парвариши чӯҷа дар ин фабрикаи паррандапарварӣ ба 100 000 сар расонида мешавад. дар фабрикаи паррандапарварӣ ҷараёни технологӣ пурра автоматик буда ҳарорати дохили парваришгоҳ, тоза кардани ҳаво, додани обу ғизо тавассути технологияи компютерӣ амалӣ мешавад. коргоҳи истеҳсоли гӯшти парранда дар шаҳри хуҷанд ҷойгир буда ҳамарӯза 1200 сар парранда забт, тоза ва бандобаст карда мешавад. нархи наво албатта мо нархи навои ҳаракат мекунем, нархи навои бозорӣ бо пасттар карда бо маҳсулотҳои хушсифата ба мардум пешкаш мекунем. дар коргоҳи забҳи парранда барои қариб 20 нафар коргарону мутахассисони маҳаллӣ ҷойи нави корӣ таъсис ёфта дар як моҳ бештар аз 100 тонна ва дар як сол зиёда аз 1200 тонна гӯшти парранда истеҳсол карда мешавад. музди маоши кормандон 800 сомонӣ муқаррар гардидааст. реҷаи кори кормандони коргоҳ бошад аз соати 8 то 17 муайян гардидааст. тамоми бинои иншооти махсуси соҳавӣ аз ҷумла барои забҳ, коркард, бандобаст ва нигоҳдории гӯшти парҳезии парранда муҷаҳҳаз бо хату таҷҳизоти технологии муосир сохта шуда ҷавобгӯ ба стандартҳои муқарраршуда мебошад. мақсади таъсис барои таъмин намудани халқ бо гӯшти хушсифати ва бройлерии парранда мебошад. дар оянда бо ба пеш бурдани соҳаи паррандапарварӣ. ба маълумоти намояндаи коргоҳ, иқдоми мазкур дар доираи татбиқи ҳадафи 4-уми миллӣ саноаткунӣ бо сурати мамлакат амалӣ гардидааст. тибқи маълумоти масъулини соҳа имрӯз дар вилояти Суғд аз шумораи умумии корхонаҳои паррандапарварӣ фаъолияти зиёда аз 20 онҳо махсус барои истеҳсоли гӯшти парҳезии парранда равона карда шудааст. соли 2020 дар мамлакат истеҳсоли гӯшти парранда нисбат ба соли 2017 4,5 баробар афзоиш ёфтааст. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.